دوستان عزیز السلام علیکم. 17 июли соли 2026 қарор дорем дар деҳаи Чорбоғи Варзоб ба шумо ду намуд лимонро нишон медиҳам. Як намудаш ин нав, ин сорт, ин нав. Ина бинед чӣ хел бисёр мебандад. Ина бинед. Чӣ хел бисёр мебандад. Қурша чӣ хел бисёр мебандад. Ва одам роҳат мекунад. Ва як навъи дигар мана калону якта мебандад. Якта инҷа, якта унҷа кам мебандад. гуфтанӣ ҳастем ки ду намуд лимон аст дар Тоҷикистон. Мумкин бисёртар бошад. Як намудаш анхел сар ба гӯш мебандад. Баъд афташонон дигар ин куллатар, инаш лампочка намудтар ба гумонам. мана анхел ду намуд лимон аст. ана ҳамин 1 миллионта гул дошт. Лекин ина бинед бастани ина. ана ҳамдиёрон азиз, ана харин лимонҳо будааст. Дар паноҳ бошед, ба кадом мақул шо бошад, як лайк кунед.